дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. аз гӯшти ҳалол то яхмоз дар душанбе 3 корхонаи нав ифтитоҳ шуд. мутам дар қазоқистон ва ҳамдардии президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон. вазири тандурустӣ мегӯяд пирӯзӣ бар коронавирус дар тоҷикистон наздик аст. макрон ҷузъиёти музокирот бо президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро ифшо кард. аввалин бозиҳои кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил бо иштироки даҳҳо варзишгари тоҷик дар қазон. мирзиёев беш аз 200 зиндониро авф кард. дар шаҳри душанбе 3 корхонаи нав мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. хабар медиҳад котиботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон. забхонаи комплекси агросаноатии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мармарӣ ки бо ширкати президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ифтитоҳ гардид, бо харҷи 51 миллион сомоние бунёд шудааст. забхона дар масоҳати 1,7 гектар бунёд гардида аз биноҳои маъмурӣ, истеҳсолӣ ва иншооти ёрирасони муосир иборат асту дар доираи фаъолияти забхона 100 ҷойи кори нав таъсис ёфтааст. бинои истеҳсолӣ аз ҷои қабули парранда, коргоҳи забҳ ва кандани парҳо, шустан ва хунук кардани гӯшти парранда, коргоҳи ба қисмҳо ҷудо кардани парранда ва бандубаст, сардхонаҳои махсуси яхкунандаи гӯшт ва сардхона анборхонаҳо бо нигоҳдории маҳсулот то 18 дараҷа хунукӣ иборат мебошад. манбаъ афзуд ки бо мақсади муайян намудани сифати маҳсулот лабораторияи махсус ташкил карда шудааст ки дар рафти корҳои забткунӣ ва истеҳсоли маҳсулоти тайёр аз рӯи сифат, намуд, андоза ва дигар нишондиҳандаҳои зарурӣ назорату корбарӣ ба роҳ монда шудааст. иқтидори 3 сардхона анборҳои дар забхона бунёд гардида 100, 150 ва 300 тоннаро ташкил медиҳад. дар ин ҷо маҳсулоти истеҳсолшуда дар муддати дароз аз рӯи меъёрҳо нигаҳдорӣ карда мешавад. барои мунтазам фаъолият намудани забхона беш аз 15 техника ва механизмҳои махсус кор фармуда мешаванд ки меҳнати кормандонро сабуктар менамояд. эскимо мастер ҳамчунин дар кӯчаи раҳмон набиеви ноҳияи синои пойтахт ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди эскимо мастер бо ширкати сиёсатмадорон кушода шуд. ин корхона бо иқдоми соҳибкор зариф раҷабов дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд аз русия бунёд гардидааст. манбаъ мегӯяд аслан дар ин корхона истеҳсоли яхмоз ва маҳсулоти қаннодӣ ба роҳ монда шуда, иқтидори истеҳсоли он дар як сол қариб 500 тонна маҳсулот мебошад. корхонаи навтаъсис дар масоҳати 0,5 гектар бунёд шуда аз бинои истеҳсолии дуошона ва маъмурӣ бо 20 ҳуҷраи корӣ иборат аст. бо таъсис ва ба фаъолият оғоз кардани боз як корхонаи нави саноатӣ дар шаҳри душанбе 220 нафар сокини маҳаллӣ асосан духтарону занон бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. композит ТА дар баробари ин президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси шаҳри душанбе рустами эмомалӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди композит ТА-ро ифтитоҳ намуданд. санги асоси ин корхона 17 сентябри соли 2019 аз ҷониби президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва рустами эмомалӣ дар маҳаллаи чортепаи ноҳияи синои шаҳри душанбе гузошта шуда буд. дар корхона зиёда аз 150 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин шуда дар як сол то 150 километр қубурҳои қудрашон гуногуни аз 300 то 3000 миллиметр истеҳсол мекунад. истеҳсоли қубурҳои шиша пластикӣ бори аввал дар кишвар ба роҳ монда мешавад. маҳсулоти корхона ивазкунандаи воридот буда баробари таъмини кишвар содироти он ба хориҷи мамлакат низ ба роҳ монда мешавад. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди композит ТА корхонаи муштарак буда дар ҳамкорӣ бо яке аз ширкатҳои бонуфузи озарбойҷонӣ аз композит таъсис дода шудааст. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ҳамтои қазоқистонии худ қосимҷомарт тоқаев дар робита ба даркиши маргбор дар қисми низомӣ дар ин кишвар изҳори ҳамдардӣ карданд. хабари таркишҳои фоҷиабор дар қисми ҳарбии воқеъ дар вилояти ҷамбури ҷумҳурии қазоқистон боиси андӯҳи мо гардид омадааст. дар паёми тасалияти президенти мамлакат роҳбари давлат аз тоқаев хостанд ки ҳамдардӣ ва тасалиёташонро ба наздикону пайвандони қурбониёни ин фоҷиа бирасонад ва ба
барои ҳамаи осебдидагон шифои комил хостанд. бар асоси гузоришҳои охир дар пайи таркишҳо дар анбори лавозимоти ҷангии қисми низомӣ дар вилояти ҷамбул 13 нафар ба ҳалокат расида, 10 нафар осеб диданд. аз ҷумла зимни бартарафсозии оқибатҳои таркишҳо ҳудуди 50 корманди вазорати ҳолатҳои фавқулода низ осеб диданд. президенти ҷумҳурии Қазоқистон дар ин робита санаи 29 августро дар кишвар рӯзи мотами умумимиллӣ эълон карда ҳалокшудаҳо дар таркишро бо мукофоти давлатӣ қадрдонӣ кардааст. вазири тандурустии Тоҷикистон мегӯяд, марҳалаи афзоиши беморӣ ба поён расида ҳолати сироятшавӣ рӯз ба рӯз кам мешавад. ба гуфтаи Ҷамолиддин Абдуллозода, наҳмаи онҳое ки бо нишонаҳои коронавирус дар беморхонаҳо бистариянд, гирифтори COVID-19 мебошанд. баъзе беморон бо ташхиси пневмония табобат мегиранд. вазъият мӯътадил ва идорашаванда буда пирӯзии мо алайҳи мавҷи дуюм наздик аст, вале дар ин самт бояд маъракаи ваксинакунонии аҳолӣ дар меҳвари таваҷҷӯҳ қарор дода шавад. шарти пирӯзиро баён доштааст вазир дар суҳбат бо рӯзномаи ҷумҳурият. ба иттилои роҳбарияти вазорати тандурустии Тоҷикистон, ба кишвар зиёда аз 4 миллион 260 ҳазор вояи ваксина ворид гардида, зиёда аз 30% аҳолӣ аллакай ваксин гирифтанд. кишвардорони Тоҷикистону Фаронса бар иловаи масоили амниятӣ чанд мавзӯи муҳими минтақавиро баррасӣ намуданд. президенти Фаронса Эммануэл Макрон дар шарҳҳое ки дар ҳафтаномаи журнал де Дименч нашр шудааст, ҷузъиёти суҳбати телефониро бо президенти Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифшо кардааст. ӯ мегӯяд ки дар муколама ба ҷуз аз авзод дар Афғонистон мавзӯи паноҳандагон матраҳ шудааст. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки 2 рӯз пеш ҳамсуҳбат шудем, ба ман гуфтанд ки дар марзашон фишори шадид вуҷуд дорад, гуфт Макрон. президенти Фаронса афзуд ки масъалаи муҳоҷират бояд бо адамияти бузург, шаффофият ва ҳисси масъулият баррасӣ шавад то ба авомфиребӣ нафтад. Макрон афзуд ки ба Аврупо ва дигар кишварҳои шумораи зиёди гурезаҳои афғон ворид хоҳад шуд. ӯ бо истинод ба маълумоти Созмони Милали Муттаҳид таъкид намуд ки дар Эрон аллакай 850 ҳазор паноҳандаи афғон ва дар Покистон 1,5 миллиони дигар ба сар мебаранд. кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон мегӯяд, аввалин бозиҳои кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил аз 4 то 11 сентябр дар шаҳри Қазон баргузор мешаванд. ба иттилои манбаъ, дар зӯрозмоиҳо ҳудуди 1500 варзишгар аз 10 кишвар сабқат мекунанд. дар феҳрасти кишварҳои иштирокдор аз Арманистон, Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон, Молдова, Озарбойҷон, Русия, Тоҷикистон, Туркманистон ва Ӯзбекистон ном бурда мешавад. мусобиқа барои 184 маҷмӯи медалҳо аз рӯи 16 намуди варзиш баргузор мегардад. аз ҷумла зӯрозмоиҳо дар риштаи бадминтон, баскетбол, бокс, куштии камарбандӣ, ҷудо, карате, кураш, тенниси рӯи миз, тирпаронии қурс, самбо, куштии варзишӣ, камонварӣ, муайтай, рақси варзишӣ, футзал ва гимнастикаи бадеӣ сурат мегирад. сенни варзишгарон аз 14 то 23 муайян шудааст. Тоҷикистонро дар ин мусобиқа 80 варзишгар аз рӯи 12 намуди варзиш намояндагӣ мекунанд. президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатӣ қарори авфи 215 зиндониро имзо кард. хабар медиҳад оҷонсияи миллии иттилоотии ин кишвар. аз миёни маҳбусон 3 нафар пурра аз ҷазо озод карда шуда, 127 нафар шартан пеш аз муҳлат озод шуданд. 12 маҳкум шуда ҷазои сабуктар гирифтанд ва муҳлати ҳабс барои 73 нафар низ кам карда шуд. дар байни авфшудагон 14 нафар зан, 12 марди аз 60 сола боло, 69 шаҳрванди давлатҳои хориҷӣ, 15 нафаре ки дар фаъолияти созмонҳои мамнӯъ ширкат варзиданд буданд. шунавандагони азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. қабл аз анҷоми барнома шуморо бо вазъи обу ҳаво барои имрӯз ва қурби расмии асъор шинос мекунам. мувофиқи иттилои Бонки Миллии Тоҷикистон, қурби расмии асъор нисбат ба сомонӣ барои имрӯз санаи 30 августи соли 2021 чунин аст. 1 доллари амрикоӣ баробар аст ба 11 сомонию 32 дирам. 1 евро баробар аст ба 13 сомонию 35 дирам. 100 рубли русӣ баробар аст ба 15 сомонию 28 дирам. 100 сӯми Ӯзбекистон баробар аст ба 1 сомонию 63 дирам.
мувофиқи иттилои обу ҳаво санҷон имрӯз ҳаво дар шаҳри душанбе офтобӣ буда ҳарорати ҳаво аз 19 то 34 дараҷа гарм мешавад. ҳаво дар шаҳри хуҷанд офтобӣ буда ҳарорати ҳаво аз 21 то 34 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри панчакент низ ҳавои офтобӣ пешгӯӣ карда шуда ҳарорати ҳаво аз 17 то 35 дараҷа гарм мешавад. ин буд барномаи иттилоотии хабар барои ҳар яки шумо таънитиятиву хонаводиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.